фарзанди ягон каса наханд, садои умед ки фарзандот ранги фарзандои ман мешаванд маъюб. боре ҳамун эҳтиёт ки ягон каса наханд ки фарзанди маъюбаи хелаю хелай, ки фарзанди як каса хандиди, ай фарзанди худро мебинӣ. гуфта буданд ки ӯро укол мекунанду мекушанду хайвай карда буданд. як навор карда будем, зиёда аз 400-500 ҳазор рубл дар картаи падараш гузаштагӣ. мо картаи падари ҳамон намондагӣ ҳастем. ва дуюм салому алайкум бародаро, ман падари Фахриддинҷон мешам. ҳозир ҳоҷи Парвиз як навор рӯй кард ба мана. дар навор уҷа садои умед гуфтааст ки ман 500-600 ҳазор ба падари Фахриддинҷон рӯй кардам. ин гап ҳамаш дурӯғай. 280 ҳазор ҷамъ шуда буд, вақте картаи мо буд 280 ҳазор ҷамъ шид. баъди ҳавай картаи хича мондак тамом, дига ягон суммо надидем, нагирифтем, ягон чи ба морам рӯй кардагӣ нест. ман ба садои умед бадӣ надорам, душманӣ надорам, фақат гуфтанем ки да Аллоҳ меспормаш, фақат Аллоҳ худаш чораша мебинад. тамом, ман ягон душманӣ бадӣ надорам ба садои умед. садои умеда ман вақте занг задам гуфтам ки умедҷон чуба картаи хитам мудӣ? гуфт ин кори ту набошад, ин проблемаи ту нест. гуфт ту хоҳӣ нахоҳӣ ман картаи хитам мемонам. гуфт баъд пул ки ҷамъ шид, пулотам рӯӣ мекунам, ҳамин қадри тамом, дигар рӯӣ накард. баъд уҷа гуфтагие ки ака мана дашном кард ки фарзандаш одами бада, одами бахила, одами чи, фарзандаш маъюб мешава хелу хелӣ. ҳамин манам ки гуфтанем ки ӯ садои умед худо нест, и кадоме касал мешава, кадоме маъюб мешава, и ҳамаш ай ҷониби Парвардигорай. ана фарзанди ягон каса наханд, садои умед ки фарзандот ранги фарзандои ман мешаванд маъюб. боре ҳамун эҳтиёт ки ягон каса наханд ки фарзанди маъюбаи хелаю хелай, ки фарзанди як каса хандиди, ай фарзанди худро мебинӣ. Давайте продвижение, давайте садака. У вас недостаточно сбережений, давайте садака. Аллах откроет вам. Давайте продвижение, давайте садака. У вас недостаточно сбережений, давайте садака. Аллах откроет вам.